عرضی سلام و احترام خدمت شما بینندگان عزیز تلویزیون فوتبال. بازی دور 22 چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ اولی میدان مرکزی شهر باختر که دسته وحش در میدان خود تیم استراوشان را قبول میکند و باید بگم که این رقابت در دور 22 یعنی دور آخرین چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ اولی با میان میآید و دسته وحش که از دسته‌های بود که در موسم این سال واقعا هنرنمایی خیلی عالی داشت و این است که در موقع اولی جدول مسابقه قرار دارد. هرچند که بعض دسته‌های هستند که حالا بازی‌های موقوف مانده خیلی زیاد دارند و امکانی با موقع اول برگشتن را دارند، ولی فعلا مهم از همه این است که دسته وحش در موقع اول جدول مسابقه قرار دارد. از این خاطر با سرمربی دسته و همچنین با یک بازیگر دسته وحش در ماه اکتبر که هنرنمایی خیلی عالی داشتن عنوان بهترین سرمربی ماه اکتبر و همچنین عنوان بهترین بازیگر ماه اکتبر داده شد. خب دوستان عزیز، باید بگم که دسته وحش چگونه که گفتم یکی از دسته‌های بود که امسال امکانی خیلی خوب برای غالب آمدن در موسم امساله لیگ اولی را داشت و فعلا تحت همین بازیگزاری خیلی زیبا دسته مذکور در موقع اول جدول مسابقه قرار دارد و اگر بازی امروزه با غلبه پس سر شود باز هم شانسی در موقع اول باقی ماندن تا آخر موسم یعنی تا انجام سال جاری هست، چون که چگونه که در بالا گفتم چند از دسته‌های هستند که امکان غالب آمدن دارند. مثلا دسته استقلال از 22 دوره که برگزار می شود
то имрӯз ҳамагӣ 17 рақобати худро паси сар кардааст ва 5 бозӣ мавқуф монда дорад ки ин ҳам ба хотири иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва чанде аз бозиҳои дигар буд ки рақобатҳои худро дастаи Истиқлол мавқуф гузошта шуд. хуб акнун имрӯз дастаи Вахш бигӯем дар муқобили дастаи Истаравшан як имтиҳони хеле ҷиддӣ дорад, ҳарчанд ҳар дуи дастаҳо як бозигии дигар бояд анҷом бидиҳанд. ин ҳам дар муқобили дастаи Истиқлол аст ва тибқи он регламент, он нақшае ки ҳаст, дастаи Вахш аз он дастаҳое аст ки охирин бозии мавқуфмондаи дастаи Истиқлолро бар муқобили тими шаҳри Душанбе баргузор мекунад. хуб акнун рақобат оғоз мешавад дӯстони азиз ва имконият ҳаст ки сараввал ҳайати доваронро барои шумо шинос намоем. имрӯз рақобати мазкурро Абдулло Давлатов доварӣ мекунад, ба ӯ кӯмак мекунанд Ғайрат Рӯзибоев, ҳамчунин Холмурод Абдусаломов ва Шаҳбоз Зардов. имконият аст ки акнун аз мизбонон оғоз кунем ҳайати дастаҳоро шинос кардан. хуб дар дарвозаи дастаи Вахш таҳти рақами 40 Адам Коваш бозӣ мекунад. хуб дар хати ҳимоя бошад капитани даста Сергей Яворский, таҳти рақами 13 Сергей Сканян, рақами 97 Сиёвуш Асров, рақами 2 Муҳаммадҷон Насков, рақами 23. дар хати нимҳимоя бошад Тоҳирҷон Тағоизода, рақами 81 Бенҷамин Ампонса, рақами 20 Эҳсон Бобоев, рақами 8 Сунатулло Исмоилов, рақами 7 ва ду ҳамлагар инҳо рақами 9 Абубакр Сулаймонов ва ҳамчунин рақами 30 Нуриддин Ҳамрокулов мебошанд. сармураббии даста Меҳроб Заурбеков. дар ҳайати дастаи Саравшан чунин бозингарон ба майдон омаданд. дарвозабон рақами 1 Дилшод Дадабоев, рақами 2 капитани даста Асадбек Зиёдзода дар хати ҳимоя бозӣ мекунад, ҳамчунин ба ӯ кӯмак мекунад Абдуҷалил Манзаров, рақами 21 Фаридун Деҳқонов, рақами 22 Ҳусейн Нурматов, рақами 19 ва дар хати нимҳимоя боша аввал имконият барои футболбозони дастаи Вахш ва имконият аз даст меравад. хуб дар хати нимҳимоя бошад дӯстони азиз Саидшоҳ Бозоров, рақами 77 Тулкун Эргашев, рақами 11 Бобур Қосимов, рақами 27 ва Парвизҷон Деҳқонов, рақами 70. дар хати ҳамла бошад Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 9 Султонбек Фозилов, рақами 7 ва сармураббии даста Шералӣ Бабакулов. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшанро мутаваҷҷеҳ мешавем, вале Сиёвуш Асров дар мавқеи худ хеле хуб ҷойгир шуда буд ва нагузошт ки бозингарони дастаи Истаравшан аз канори рости майдон ҳуҷуми худро оғоз бахшанд. хуб дар бозии имрӯза дӯстони азиз ду нафар яъне ки сармураббии дастаи Истаравшан ва ҳамчунин як бозингари дастаи мазкур унвони беҳтаринҳоро дар чанд бозии гузашта ба даст оварданд. қаблан футболбозон ва ҳамчунин сармураббии дастаи Вахш ҳамчун беҳтаринҳои моҳи октябр эътироф гардида буданд. хуб ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан дар маркази майдон ва дарҳол футболбозони дастаи Вахш тӯбро соҳиб мешаванд ва ҳуҷуми навбатии худро баро мемонанд. ҳоло ҳам имкон аст барои ҳуҷумро идома додан, имконияти хеле хуб барои наздик шудан ба дарвоза партоф анҷом дода мешавад. зарба вале довари канорӣ пеш аз ин ҳуҷум аллакай байрақчаи худро барои офсайд боло карда буд. Сергей Сканян буд ки тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво дод ва маълум гардид ки футболбозони дастаи Вахш дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. дар бозии охирини дастаи Вахш дар майдони марказии шаҳри Бохтар чӣ гунае ки мебинем мухлисони хеле зиёд ба минбари майдон омаданд барои дастгирии дастаи Вахш ва онҳо медонанд ки ин охирин бозӣ дар мавсими имсолаи Лигаи Олии Тоҷикистон мебошад ва кафкӯбии онҳо барои дастгирии бозингарони сафедпӯш хеле айни муддао ҳам аст. аслан имсол дастаи Вахш аз он дастаҳое буд ки мухлисони бешуморро дар минбари майдонҳо ҳам дар бозиҳои сафарӣ ва ҳам дар бозиҳои хонагӣ хеле зиёд ба миён меоварда. имрӯз аслан дар ин майдон ду дастае бо ҳам рақобат карда истоданд ки аз ҳисоби мухлисдорӣ яке аз дастаҳои беҳтарин дар ҳудуди Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. ҳам дастаи Истаравшан ки тарихан мухлисони хеле зиёдро дорад ва ҳам дастаи Вахш ки
мухлисони бешуморро ҳама вақт дар бозиҳои худ ҷамъ мекард. ҳуҷуми бозингарони дастаи вахш. муҳаммадҷон Насков тӯбро аз даст медиҳад. бозингари мазкур акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшанро мутаваҷҷеҳ мешавем. вале зуд аз даст медиҳам бозингарони дастаи шимоли кишвар. аз канори рости майдон ва довари канорӣ ишора мекунад ки бозингари дастаи вахш аз канори чап дар ҳолати нобозӣ қарор гирифта буд. ин аллакай дуюмин маротиба аст ки довари канорӣ ҳолати нобозиро пай мебарад ва дарҳол байрақчаи худро боло мекунад. ҳуҷуми бозингарони дастаи вахш аз канори рости майдон. тоҳирҷон тағоизода бозингари дастаи вахш ҳуҷумро метавонист идома диҳад, вале тӯбро дар назди ҷаримагоҳи дастаи ҳариф аз даст дод. табли шодӣ мезананд ва ба ин ҳақ ҳам доранд мухлисони дастаи вахш ба хотири оне ки онҳо феълан новобаста аз натиҷаи дигар дастаҳо дар мавқеи аввал ҷойгир ҳастанд. то он ҷониб ва ин ҷо баҳс ба миён меояд. қоидаи бозӣ вайрон шудааст. гуфтем ки дастаи вахш то ин ҷониб то ин бозӣ 20 рақобат паси сар карда буд. як бозӣ мавқуфмонда бо дастаи Истиқлол дорад ва бозии 21 худро муқобили дастаи Истаравшан баргузор мекунад ва дар 20 бозӣ онҳо 41 имтиёз ба даст оварданд ва дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқаи лигаи олӣ қарор доранд. ва дастаи Истаравшан бошад дар 20 бозӣ ҳамагӣ 19 имтиёз ҷамъоварӣ карданд ва ба таҳхонаи ҷадвал, яъне ки ба ҳамроҳ ба дастаҳои таҳхонаи ҷадвал Ҳулбуку Паншер наздик ҳастанд. имтиёзи хеле кам ба даст оварданд. натиҷаҳои он қадар хуб доштанд дар бозиҳои гузашта ва ин боис мегардад ки дастаи мазкур бояд дар ин рақобат шумораи имтиёзҳои худро бояд зиёдтар кунад, то ки дар ҷадвали умумии лигаи олӣ барои мавсими оянда боқӣ монад ҳадиақал. аз ин хотир барои ҳар ду даста бозии хеле муҳим аст. интизор ҳастем ки бозии хеле шадид сипарӣ мешавад, чунки барои ҳар дуи дастаҳо 3 имтиёз ҳадиақал 1 имтиёз ба даст овардан хеле муҳим аст. вале барои дастаи вахш аз ҳама муҳим бояд онҳо ғалаба кунанд. бояд ба қавле ба ҳамон дандонҳои худ мубориза бурда натиҷаи ин рақобатро ба нафъи худ хотима бахшанд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан оғоз мешавад, вале дарҳол монеа мегузаранд бозингарони дастаи вахш. аз канори чапи майдон ҳуҷуми худро идома медиҳанд бозингарони дастаи Истаравшан. Султонбек Фозилов буд, вале тӯбро аз даст доданд. мухлисони зиёди дастаи Истаравшан ҳам аз шимоли кишвар ва ҷануби кишвар омаданд барои дастгирии дастаи худ. ва мо қаблан дар мавриди мухлисдории дастаи Истаравшан хеле зиёд тавсиф карда будем ва арзандаи таҳсину офаринон ҳам аст. бибинед чӣ гуна шумораи зиёди мухлисонро дастаи мазкур гирифта ба минтақаи дигари Тоҷикистон баранд. баъзе дастаҳои лигаи олӣ ҳатто ин корро карда наметавонанд. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи вахш оғоз мешавад. аз канори рости майдон Сергей Сканян буд, тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво дод, вале зуд аз даст медиҳад. ва боз ҳам идома меояд ҳуҷуми навбатӣ. партов анҷом дода мешавад аз ҷониби Муҳаммадҷон Насков. тоҳирҷон тағоизода кӯшиш мекунад барои тӯбро ба даст овардан ва онҷо мислад ки қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар муқобили футболбози рақами 11 дастаи Истаравшан Тулкун Эргашев. имконияти хеле хуб. Нуриддин Амроқулов футболбози дастаи вахш яке аз бозингарони калидии ин даста ба ҳисоб меравад. дар мавсими имсолӣ натиҷаҳои хеле хубро ба даст овардааст ва партофти навбатӣ аз ҷониби бозингарони дастаи Истаравшан ба дохили ҷаримагоҳи дастаи вахш равон карда мешавад. ин партофтро Тулкун Эргашев анҷом дод ва имконият доранд ки зарбаи кунҷӣ оғоз кунанд ҳуҷуми навбатии худро бозингарони дастаи Истаравшан. Тулкун Эргашев ва бояд бигем ки ин аввалин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза аст ва ба бозигузорӣ акнун оғоз мекунанд ва боз ҳам имконият доранд барои ҳуҷуми худро идома додан ва довари канорӣ ишора мекунад ки
бозингари дастаи Истаравшан Парвизҷон Деҳқонов буд, агар хато накунам, дар ҳолати офсайд қарор дошт. Ва як бозингари дигар дастаи Истаравшан ҳоло дар наздикии ҷаримагоҳи дастаи Вахш ба замин хобидааст, мисле ки ӯ осеб бардоштааст ва довар ишора мекунад ки ба кӯмаки табибон ниёз дорад бозингари мазкур. Тулкун Эргашев аст бозингари рақами 11 дастаи Истаравшан. дар бархурд барои ба даст овардани тӯб ба замин афтод ва мисле ки осеб бардоштааст. ҳамчунин дӯстони азиз, дар бозии имрӯза Гаран Стефанович самураббии тозаинтихоби мунтахаби Тоҷикистон дар бозии имрӯза ба сифати меҳмон ҳузур дорад. мусаллам аст ки мутахассиси сербӣ ки курсии самураббигии мунтахаби Тоҷикистонро чанде пеш соҳиб гардида буд барои дарёфт кардани чеҳраҳои нав дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои калидӣ иштирок мекунад ва ӯ иштироки навбатӣ ӯ буд. Бозингари дастаи Вахш иштибоҳ мекунад ва ин боис мегардад ки ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Истаравшан оғоз гардад ва бозингари рақами 9 ин даста Ҷаҳонгир Сафаров натавонист ки тӯбро бо сар зарбаи дуруст иҷро кунад. имконияти хеле хуб дар назди ӯ касе қарор надошт. Нуриддин Аврокулов, Сергей Сканян, тӯб ба қафо бармегардад. Партов боз ҳам ба ҷониби Нуриддин Амрокулов, имконияти хеле хуб барои Партов анҷом додам, вале бозингари дастаи Вахш чикор мекунад дар ҳамин ҳолат, дар ҳоле ки бозингари дигари ин даста Сунатулло Исмоилов имкон дошт ки Партовро қабул кунад, барои гол задан омода буд, вале каме пештар аз бозингарони дастаи Истаравшан баромад. ҳолати офсайд ҳам ба назар гирифта мешуд. Партовти хеле хуб аз ҷониби бозингарони дастаи Истаравшан. Тулкун Эргашев буд ки партов кард ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам зарбаи кунҷи дуввум барои футболбозони дастаи Истаравшан. боз ҳам Тулкун Эргашев барои анҷом додани зарбаи кунҷи омодагӣ мебинад. мухлисонам садои худро баланд мекунанд. Партов анҷом дода мешавад барои зарба задан ва ҳунарнамоии хеле олӣ аз ҷониби Адам Ковач, дарвозабони дастаи Вахш ки дар мавсими имсол яке аз дарвозабонҳои беҳтарин дар лигаи олӣ унвон дода мешавад. дар миёни мухлисони дастаи Вахш ҳам эътибори хеле хоса дорад Адам Ковач. мегӯянд вақте ки Адам Ковач дар кӯчаҳои шаҳри Бохтар чарх мезанад, ҳатман мухлисони футбол ӯро иҳота мекунанд, аз ӯ дастхат мегиранд ва ин ҳам ба хотири ҳунарнамои хеле олӣ дар мавсими имсолаи лигаи олӣ ба ҳисоб меравад. Адам Ковач қаблан дастаҳои мазкур дар марҳилаи аввали лигаи олӣ бо ҳам воқ хӯрда буданд ва дастаи Вахш дар он ҷо ғалаба ба даст оварда буд бо ҳисоби 3-2 ва ин вохӯрии дуюми онҳо дар мавсими имсол аст. дар бозии охирин, яъне ки даври 22 ба ҳамин мавсими имсолаи лигаи олӣ ҷамъбаст мешавад, вале бозиҳои мавқуфмонда ҳама чиро ҳаллу фасл мекунанд. аз ин хотир гуфта метавонем ки интригаи худ, ҷазобияти рақобатҳо дар лигаи олӣ то ҳол боқӣ мондааст. бозингарони дастаи Вахш махсусан ду нафаре ки дар хатти ҳамла ҳастанд, Нуриддин Амрокулов ва ҳамчунин Сунатулло Исмоилов аз нафарони хавфнок барои дарвозабонҳои ҳарифонанд. аз ин хотир тӯбро чунин манъ кардан ба хотири вақт кашидани бозӣ ба дарвозабони дастаи Истаравшан тавсия дода намешавад, чунки суръати хеле баланд доранд, ҳам Сунатулло ҳам ва ҳам худи Нуриддин. ва бубинед ки чӣ гуна мавқеи худро ишғол мекунанд бозингарони дастаи Вахш аз канори рости майдон. дума медиҳанд чӣ гуна партов анҷом дода мешавад. ду нафар бозингарон дар назди дарвозаи Истаравшан қарор доштанд. Сергей Сканян, Муҳаммад Насков тӯбро бармегардонанд ба Сергей Яворский ва партов анҷом дода мешавад ба хатти ҳамла. Сунатулло Исмоилов, Нуриддин Амрокулов кӯшиш мекунад барои тӯбро гирифтан. Сиёуш Асроров
ва чӣ бубинед истеъдоди хеле олии Сиёвуш Асроровро ҳоло ҳам дар ҳамон сатҳи худ боқӣ мондааст бозингари дастони тоҷик ва имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи Саравшан. се нафар як бора ба пеш мегузаранд ва ба дохили ҷаримагоҳ наздик мешавад. Зарбаи хеле қавӣ аз ҷониби бозингари рақами 11 дастаи Саравшан, вале Адам Ковач ин зарбаро бармегардонад. аввалин зарбаи мустақим дар бозии имрӯза аст ҷониби бозингари дастаи Саравшан. ва боз ҳам идома меёбад ҳуҷуми бозингарони дастаи Саравшан. бозигузории хеле зебо. Ҳусайн Нурматов тӯбро бармегардонад ба Саидшоҳ Бозоров. тӯбро аз даст медиҳанд бозингарони дастаи Саравшан. Сиёвуш Асроров, Тоҳирҷон Тағоизода, Эҳсон Бобоев, партов ба ҷониби Сунатулло Исмоилов ва имконияти хеле хуб барои зарба задан ва дарвозабони дастаи Саравшанро бубинед чӣ гуна таваккал мекунад, бо сар зарба мезанад. ҳарчанд имконияти бо даст гирифтани тӯб буд, вале дарвозабони дастаи Саравшан Дилшод Дадабоев ба хулосае омад ки бо сар тӯбро аз назди худ дур кунад. Нуриддин Амроқулов наздик буд барои зарба задан, вале фикр мекунам ки ӯ чунин андоз шояд дошт ки дарвозабон тӯбро бо даст мегирад, аз ин хотир кӯшиши баланд париданро накард. ҳуҷуми футболбозони дастаи Саравшан. Саидшоҳ Бозоров, партов ба самти Ҷаҳонгир Сафаров буд. тӯбрабои Сергей Сканян. Бенҷамин Апонс аст дар маркази хатти нимҳимояи такягоҳӣ. албатта бисёртар кӯшиш мекунад ки ба дифоъгарон кӯмак намояд. Бенҷамин Апонса тӯбро бармегардонад ба Адам Ковач. партов ба самти рост ва он ҷое ки Тоҳирҷон Тағоизода. аслан тӯбқи он иттилоие ки аз саҳифаи мухлисони дастаи Вахш гирифта мешавад, Тоҳирҷон Тағоизода имрӯз дар санаи ҳамин бозӣ рӯзи зодрӯз дорад, рӯзи таваллуд дорад ва ба истилоҳи юбилеи худ оё метавонад ки ба задани гол даст ёбад ё не, барои ин бояд ҳамдастҳояш бисёртар кӯмак намояд. албатта ки дар чунин рӯзи хурсандӣ гол задан ва шодиҳоро дубора кардан айни муддао хоҳад буд. барои ҳамин фикр мекунам нақшаи ҳарчанд махсус ё муҳим не ва шояд миёни худ бозингарон чунин як нақшаи алоҳида ҳам доранд. имконият дода мешавад ба Адам Ковач барои тӯбро ба даст гирифтан. Бенҷамин Апонса, Сергей Яворский, Сиёвуш Асроров, партов анҷом дода мешавад ба самти Сергей Сканян. кӯшиш мекунад бозингари рақами 8 дастаи Вахш Эҳсон Бобоев барои тӯбро ба даст гирифтан ва Сергей Сканян ҳам ба ӯ ҳамроҳ мешавад, вале имконият аз даст меравад. Бенҷамин Апонса мубориза мебарад барои тӯбро ба даст овардан. се нафар якбора футболбозони дастаи Вахш мубориза бурданд ва тӯбро соҳиб гаштанд. Тоҳирҷон Тағоизода, имконияти хеле хуб. Сунатулло Исмоилов, партов анҷом дода мешавад ба самти Сергей, вале Сергей ба тӯб сари вақт расида наметавонад. аввалин имконият аз зарбаи кунҷӣ барои бозингарони дастаи Вахш ва Сергей Сканян кӯшиш мекунад барои партов анҷом додан. футболбозони қоматбаланд аллакай ба дохили ҷаримагоҳ ворид мешаванд. Сергей Яворский, капитани даста, партов анҷом дода мешавад ба самти Сергей Яворский буд, вале аз бозигузорӣ идея на он қадар хуб буд аз ҷониби Сергей Сканян, чунки ду нафар футболбозони дастаи Саравшан аллакай ба пеш баромада буданд. довар ишора мекунад ки бозӣ идома меёбад ба Адам Ковач, вале баъдан маълум гардид ки бозингарони дастаи Саравшан дар ҳолати
нобозӣ ё худ офсайд қарор доштанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва инҷо мисле ки барои хархаша кардан кӯшиш мекунад бозингари дастаи Саравшан, вале ӯро ором месозанд. садои мухлисон ҳам баланд мешавад ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Фаридун Деҳқонов буд. یا عبدالجلیل فریدون دهقانов. فریدون دهقانов اعتراض دارد که بازیگر دسته وحش در حالت مبارزه بردن از پیراهن او داشته است و نشان میدهد به داور که پیراهن او را پاره کرده است. سنت الله اسماعیلوف در این مناقشه البته که سهم داشت و قاعده بازی ویران کرده شد. داور رفتی رقابت رو منع کرد و اکنون بازیگران دسته سراوشن رفتی رقابت رو آغاز کردند. پرتافتی نه آنقدر خلای برای همدسته‌های خود انجام داده شد. از جانب دروازه‌بان دسته سراوشن امکانیت خیلی خوب برای ضربه زدن و از مسافه دور کوشش ضربه زدن کرد بازیگر رقم 7 دسته سراوشن سلطانبک فوزیلوف، ولی با اون مانع میشوند دفاعگران تیم وحش. نورالدین همراقولوف کوشش میکند برای توپ را گرفتن و صدای هشتک داور بلند میشود. قاعده بازی را ویران کرده است نورالدین همراقولوف در رفتی مبارزه بردن برای به دست آوردن توپ مقابل عبدالجلیل منظروف. 20 دقیقه رقابت پس سر میشود دوستان عزیز. فقط یک ضربه مستقیم از جانب بازیگران دسته استراوشن بود در دقیقه دهم دیدار که آن را تولکون ارگاشف زده بود. دیگر از جانب بازیگران یگان دسته ضربه مستقیم به قید گرفته نشده است. و باز هم صدای هشتک داور بلند میشود در مرکز میدان در نزد جریمه‌گاه دسته وحش. Адам Ковач. партоф анҷом дода мешавад ба маркази майдон. Сунатулло Исмоилов дар миёни 4 нафар дифоъгарони дастаи Саравшан қарор дорад ва имрӯз бубинед ки чӣ гуна ду ҳамлагари дастаи вахшро дифоъгарони дастаи Саравшан хеле хуб иҳота карданд. намегузоранд ки онҳо ҳадди ақал ба тӯб расанд. Бенҷамин Апонса, Сергей Сканян дар муқобили 3 нафар дифоъгарони дастаи Саравшан қарор дошт. Сергей Сканян ва маҷбур мешавад ки тӯбро ба кафо баргардонад. Бенҷамин Апонса довар ишора мекунад ки аут ба фоидаи футболбозони дастаи вахш аст. ба фоидаи сафедпӯшҳо. Муҳаммадҷон Насков нофаҳмӣ миёни бозингарони дастаи вахш бо довар. дарвозабон мисле ки бо ӯ эътироз мекунад, низоъ дорад ва аз аут шурӯъ мекунанд бозингарони вахш рафти рақобатро. Муҳаммадҷон Насков гузариш анҷом медиҳад, вале монеа мешаванд кабудпӯшҳо. Сергей Яворский аслан дар хатти ҳимояи худ дар маркази майдон бештар аз канори чап бозӣ мекунад, вале дар ин ҳолат бубинед ки чӣ гуна аллакай дар дақиқаи 20 миёни ҷобоҷогузории футболбозони вахш як нав тағйироти хурдам ба миён омад. Сергей Яворский
кӯшиш кард ки аз канори рости майдон ба дифоъгарони вахш кӯмак намояд. дар маркази майдон эҳсон бобоев, сиёвуш асроров, абубакр сулаймонов. бозам туп ба сиёвуш асроров баргардонда мешавад. фикр мекунам ки аз бозингарони хеле боварӣ бахш аст аз рӯи таҷриба сиёвуш асроров ва дар бештари ҳолатҳо туп бисёртар ба ӯ баргардонда мешавад. тавассути ӯ ҳамла ба роҳ монда мешавад. эҳсон бобоев тупро аз даст медиҳад ва боз сиёвуш асроров тупро бармегардонад ба ҳамдастаҳои худ. Сергей Яворский, эҳсон бобоев, сиёвуш асроров, бозам эҳсон бобоев, Сергей Яворский, Бенҷамин Апонса, Муҳаммадҷон Насков партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. вале хатти дифои Истаравшан имрӯз воқеан хеле қавӣ аст. шумораи зиёди мухлисон имрӯз дар минбари майдони марказии шаҳри Бохтар ҷамъ омаданд. мусаллам аст ки бештари онҳо мухлисони дастаи вахш ҳастанд. бозии охирин дар хона, ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш ва тӯбро аз даст медиҳад. тоҳирҷон тағоизода аз канори рости майдон ҳуҷуми худро идома медиҳанд. бозингарони Истаравшан ва хеле хуб мебарад ва довар аз канори майдон байрақчаи худро ба сифати ҳолати ғайри бозӣ боло мебардорад. Сергей Яворский, эҳсон бобоев, Абубакр Сулаймонов, Муҳаммадҷон Насков. ту ба Сергей Яворский, вале агар бозингари Истаравшан каме суръат касб мекард, ин ҳолати хатарнок ба ҳисоб меравад. Сергей Яворский дар маркази майдон 4 нафар бозингарони вахш барои қабул кардани ту мавқеи озод пайдо мекунанд. Сергей Сканян аз канори рости майдон дар мавқеи озод қарор дорад. Бенҷамин Апонса кӯшиш мекунад, суръат касб мекунад, вале ба ӯ монеа мегузарад бозингари рақами 22 дастаи Истаравшан Фаридун Деҳқонов. имконияти хеле хуб бозам барои бозингарони вахш. эҳсон бобоев, тоҳирҷон тағоизода тӯбро аз даст медиҳад ва Нуриддин Амрокулов ҳамроҳ мешавад барои идома додани ҳуҷуми бозингарони вахш. эҳсон бобоев акнун рафти рақобатро идора мекунанд бозингарони вахш ва Бенҷамин Апонса нодуруст бозӣ мекунад дар ҳамин ҳолат. Тулгун Эргашев, ҳуҷумҳои бозингарони Истаравшан ҳарчанд гоҳ-гоҳ ҳам бошад, вале хатарнок аст. бумеяд онҳо чанд маротиба қариб ки як ба як баромаданд бо дарвозабон Адам Ковач. аз ин хотир хатти дифоъ бояд нақшаи асосии бозингарони дастаи вахш бошад дар ҳамин ҳолат. Муҳаммадҷон Насков, эҳсон бобоев, партов ба канори чапи майдон ба он ҷое ки тоҳирҷон тағоизода буд, вале партов нодуруст анҷом дода мешавад аз ҷониби дифоъгарони тими вахш. акнун аз услуби фишор овардан истифода мебаранд бозингарони сафедпӯш. онҳо яку якбора 6 нафар дар назди ҷаримагоҳи дастаи Истаравшан қарор доштанд ва имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи Истаравшан партов анҷом дода мешавад ва зарба бояд анҷом дода шавад, вале чӣ кор мекунад? Чӣ гуна зарба буд аз ҷониби Тулкун Эргашев, бозингари рақами 11 Истаравшан. аз канори рости майдон имкон дошт ки зарба занад, вале дар мавқеи озод зарбаи нодуруст анҷом медиҳад. имконияти хеле хуб буд. аз аксул ҳуҷум истифода бурданд бозингарони Истаравшан. яку якбора 3 нафар дар муқобили 2 дифоъгари вахш қарор гирифтанд, вале билохира ба охир ё худ ба нуқта расонида натавонистанд ҳамон имконияти худро. сиёвуш асроров,
احسان بابایف بازم تو برگردونده میشود با سیاوش اسرارов. حملهگران تیم وخش در همه حالت آماده‌اند که زود به حمله گذارند. پرتو انجام داده میشود. از سمت نگاه خود طاهرجان تقوی‌زاده معلوم بود که پرتو به سمت سنت‌الله اسماعیلوف روان کرده میشود، ولی مانع میگذارد بازیگر استراوشان. احسان بابایف، سیاوش اسرارов، طاهرجان تقوی‌زاده، ولی با آسانی توپ را از دست میدهد و داور اشاره میکند که قاعده بازی بر مقابل طاهرجان ویران کرده شده است. از وضعیت استانداردی اکنون امکان دارند بازیگران تیم وخش سیاوش اسرارов برای انجام دادن ضربه به نزد توپ میآید. 3 نفر بازیگران وخش سفیدپوش در نزد جریمه‌گاه استراوشان قرار دارند، ولی مثل که از بازیگذاری شروع می شود چون که کوشش نمیکنند بازیگران وخش و مخلصان فکر میکنم ادعا دارند که باید پرتو انجام. محمد جان نسکوف خیلی خوب گزارش میکند. محمد جان نسکوف، احسان بابایف، جان اوباک سلیمانوف توپ رو برمیگردونه به سرگئی آوارسکی. پرتوف به سمت سنت‌الله اسماعیلوف، امکانیت خیلی خوب احسان بابایف. پرتوف انجام داده میشود به سمت نوریدین امراقلوف. چند مرتبه است که نزدیک میشوند بازیگران وخش به جریمه‌گاه دسته استراوشان، ولی نقطه نهایی گذاشته نمیتوانند. بازیگذاری خیلی زیبا از جانب طاهرجان تقوی‌زاده. بازیگران استراوشان بیشتر از عکس الهجوم استفاده میبرند و مسلم است که آنها به خط دفاع بیشتر اهمیت میدهند و در حالت ضروری در حال به هجوم میگذارند و این کار رو چند مرتبه در رفت 30 دقیقه که بازی سپری شد انجام دادند. اما بازیگران دسته وخش امروز مثل که بازی هجومکارانه رو براه مونده‌اند. بیشتر بازیگران در خط حمله هستند و خط دفاع رو فقط با سیاوش اسرارov و سرگئی آوارسکی و همچنین نسکوف واگذار میکنند و در حالت‌های ضروری سرگئی اسکانیان و محمد جان نسکوف با حمله ها پیوست میشوند. امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته استراوشان بنجامین اپونسا با هجوم آنها مانع میشود. سرگئی اسکانیان تو با سیاوش اسرارov برگردانده میشود. طاهرجان تقوی‌زاده، سیاوش اسرارov، یاورسکی، محمد جان نسکوف، احسان بابایف. بازیگذاری خیلی عالی از جانب احسان بابایف و امکانیت خیلی خوب برای سنت‌الله اسماعیلوف. نزدیک میشود، امکانیت پیدا میکند برای ضربه زدن، ولی با او مانع میگذارد دفاعگر دسته استراوشان و باز گزارش خیلی خوبی سنت‌الله و ضربه نه آنقدر قوی از جانب بازیگر رقم 7 دسته وخش. در حالتی که سنت‌الله نزدیک میشد با دروازه‌بان دسته استراوشان، 2 نفر دفاعگران تیم استراوشان نوریدین امراقلوف رو محکم میکردند، ولی خود بازیگر مذکور بازیگر رقم 7 امکانیت پیدا میکند، گزارش میکند از دفاعگر دسته استراوشان و ضربه میزند، ولی در حالت نقله که ضربه زد، ضربه آنده که ضعیفتر بگیم با دروازه‌بان رفت. بنجامین اپونسا، سرگئی آوارسکی، طاهرجان تقوی‌زاده. گزارش خیلی زیبای طاهرجان از 3 نفر بازیگران استراوشان. احسان بابایف، نوریدین امراقلوف در حال اشتباهی احسان بابایف را رد کردن میشود، رفع کردن میشود و در حال با توپ رسیدگی میکند و امکانات خیلی خوب باز هم برای بازیگران دسته وخش. توپ ربایی خیلی خوب. سرگئی اسکانیان در کنار راست میدان خیلی آزاد بود، در موقع آزاد قرار گرفته بود، ولی پرتافت بازیگر وخش به او نمیرسد.
дар қатори дастаҳои вахш ва истиқлол ҳамчунин тими клуби марказии варзиш артиш имконияти хеле хуб дошт дар мавсими имсола, вале тағйиротҳои хеле ҷиддӣ яку якбора ногаҳонӣ дар курсии сармураббигии дастаи мазкур ба натиҷаҳои тими мазкур дар мавсими имсола таъсири на он қадар хуб гузошт. онҳо аз мавқеи дуюм ба сеюм рафтанд, ҳамин тавр чанд бозиҳои дигар номуваффақона доштанд. имконияти хеле хуб боз ҳам аз даст меравад барои бозингарони вахш буд. вале бозиҳои мӯътадили вахш ин мавсим аз тими мазкурро ба қатори дастаҳое шомил мекард ва партофти поғеҷи Сергей Яворский ва довар ишора мекунад ки Яворский қоидаи бозиро вайрон кардааст дар ҳамин ҳолат, вале агар ба тӯб нарасида бошад воқеан дағалона вайрон карда шуд. қоидаи бозӣ ва довар дар назди ҳолат қарор дошт. корти зар дода шуд. аввалин корти зар дар бозии имрӯза ба Сергей Яворский, капитани дастаи вахш дода мешавад барои поғеҷи нодуруст ва вайрон кардани қоидаи бозӣ дар ҳолати ҳамлаи бозингарони Истаравшан. воқеан дар ин ҳолат корти зард саривақтӣ буд ва аз вазъияти стандартӣ акнун оғоз мекунанд бозингарони Истаравшан. партоф анҷом дода мешавад, зарбаи мустақим аст ва зарбаи мустақим на партоф анҷом дода мешавад. ҳолати хеле ҷиддӣ хатарнок дар назди дарвозаи вахш. Фаридун Деҳқонов имконият дошт ки ба андак расидагӣ ба тӯб ҳисоби бозиро кушода намояд. эҳсон Бобоев дар маркази майдон, ӯ ба замин афтонида мешавад. қоидаи бозӣ вайрон мегардад. эътирози мухлисони дастаи вахш ҳам дар минбари майдон баланд мешавад. мо дар аввали рақобат гуфтем ки бозии хеле шадид имрӯз моро интизор аст. яке барои нафтидан ба таҳхонаи ҷадвал, дигаре барои боқӣ мондан дар мавқеи аввали ҷадвал мубориза мебаранд. аз ин хотир бозиҳои охир ҳамавақт шаҳомати хоса дорад ва бозии имрӯза низ аз ин чиз кам нест. бубинед чӣ гуна ҳолатҳо ба меён омаданд, чӣ баҳсҳо, чӣ ҳуҷумҳои барқосо, чӣ ҳолатҳои баҳснок ва умедворам ки то поини қисми аввал ва ҳамчунин қисми дуюми рақобат низ бо чунин сурат сипарӣ мегардад. шумораи зиёди мухлисон дар минбари майдони марказии шаҳри Бохтар ҷамъ омаданд, интизори гол ҳастанд. ҳар яке ба услуби хоси худ дастаи худро дастгирӣ мекунад ва дар ҳамин ҷо боз ҳам Сергей Яворский монеа мешавад ба ҳуҷуми бозингарони дастаи Истаравшан ва бозингарони дастаи Истаравшан иддао доранд ки корти зард бароварда шавад. дар ҳолати аз ҷайби довар корти зард баромадан бар муқобили Сергей Яворский, бозингарони тими вахш 10 нафара рақобатро идома медоданд. аз ин хотир бояд Сергей Яворский эҳтиёткорона бояд дар ин бозӣ акнун мубориза барад, чунки хатти дифоъ бештари корҳоро маҳз ин бозингар анҷом медиҳад. партов ба канори чапи майдон дар он ҷое ки Султонбек Фозилов аст ба тӯб соҳиб мешавад ва бозигузори хеле зебо аз ҷониби ӯ буд, вале мувозинати худро нигоҳ дошта натавонист бозингари мазкур ва имконияти хеле хуб. ва довар чӣ ишора мекунад? довар ишора мекунад ки ҳам Сунатулло ва ҳам Нуриддин Амроқулов дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. аз канори рости майдон ин чизро довари канорӣ пай бурд, байрақчаи худро боло кард ва рафти рақобат манъ карда шуд. вагарна вазъияти хеле хатарнок ба меён меомад дар назди дарвозаи Истаравшан. Сергей Сканян кӯшиш мекунад барои тӯбро гирифтан. дар ҳолати на он қадар хуб қарор доранд бозингарони Истаравшан ва тӯбро аз даст медиҳанд. акнун бозигузории онҳо, бале Нуриддин Амроқулов дар ҳолати офсайд қарор дошт. ба ин хотир бояд бозингари дигари дастаи вахш ба ӯ партоф анҷом намедод. Бенҷамин Апонса кӯшиш мекунад. Маҳаммадҷон Насков дар ҳолати зарурӣ ва дар мавқеи хеле хуб қарор дошт ва нагузошт ки
ду нафар бозингарони Саравшан ҳамлаи худро аз канори чап идома диҳанд. Адам Ковач, Эҳсон Бобоев, Сергей Аворский ту баргардонида мешавад ба Сиёвуш Асроров. Сиёвуш Асроров партоф анҷом дода мешавад ба самти Сканян. чаро имрӯз бозингарони тими Вахш тавассути каноре ки дар он ҷо Сергей Сканян бозӣ мекунад ҳуҷумҳои худро ба роҳ намемонанд. Бозингари мазкур истеъдоди хеле хуб дорад. Мамаҷон Насков иҷборан тӯбро аз майдон берун мекунад. Бозингари рақами 7 дастаи Саравшан рӯи замин хобидааст. Султонбек Фозилов ва эътироз мекунанд бозингарони Саравшан. имконияти хеле хуб барои зарба задан. зарбаи Саидшоҳ Бозоров буд аз масофаи дур монеа гузошта мешавад аз ҷониби дифоъгарони тими Вахш. имконияти хеле хуб барои бозингарони тими Саравшан ва чӣ гуна имкониятро аз даст медиҳад. Тулкун Эргашев имконият дошт ки ба Султонбек Фозилов партоф анҷом диҳад. пагоҳ дар ҳамин майдон қарор аст ки дастаи Паншер тими ҳосилотро қабул намояд. инам барои бозингарони ин бозӣ ҳам аҳамияти хоса дорад, махсусан барои Паншер ки онҳо дар тахонаи ҷадваланд, барои раҳоӣ ёфтан ҳол ҳам имконият доранд. вале Ҳулбук ва Паншер аз дастаҳое буданд дар мавсими имсола ки натиҷаҳои бадтаринро дар миёни дигар дастаҳои лигаи олӣ нишон доданд ва феълан онҳо дар мавқеъҳои охирин қарор доранд ва Паншер ҳам дар бозии охирини худ дар муқобили ҳосилот бозии навбатии худро баргузор мекунад. Ҳулбук мавсими гузашта ба лигаи олӣ пайваст, дар мавсими дебютии худ ҳам қадар натиҷаҳои хубро ба миён оварданд ва сараввал акнун кӯшиш мекунем ба ҳолати мазкур ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Вахш бозингари ин тим ба замин меафтад ва миёни бозингарон муноқиша ба миён меояд. муноқишаи нам қадар калон. Адам Коваш ба замин меафтонад бозингари рақам 21 дастаи Саравшанро ва довар чӣ хулоса мебарад акнун дар ин қазия. ба замин афтонида мешавад бозингари ва бозингари тими Саравшан корти зард дода мешавад. ҳамин муноқиша миёни бозингарон ба миён меоянд ва Адам Ковач Абдуҷалил Манзаровро Манзарат Фаридун Деҳқоновро ба замин меафтонад ва муноқиша ҳоло ҳам идома дорад. акнун довар дар нисбати бозингарони мазкур чӣ хулоса мебарорад. ҳолати хеле ногувор барои ҳар ду тараф ва ҳамчунин барои худи довар. бозие ки ба қавле шаҳумат дорад, бозие ки ҷаззобият дорад, ана ҳамин гуна баҳсҳоро ба вуҷуд меорад. бозингари рақами 22 тими Саравшан корти зарди дуюмро мегирад ва аз майдон ронда мешавад. Фаридун Деҳқонов корти зарди дуюмро мегирад ва аз майдон ронда мешавад. ҳамчунин ба Сиёвуш Асроров низ кор дода мешавад ва бозингарони тими Саравшан ҷониби довар эътироз мекунанд ва ҳоло ҳам корти зард дар дасти довари асосии рақобат дар дасти Абдулло Давлатов аст ва
имконият ҳаст ки ба нафари дигар боз корти зард дода шавад. ба Адам Коваш низ корти зард дода мешавад барои ба замин афтонидани бозингари тими Саравшан. ҳола муноқишаҳо идома дорад. ба се нафар якбора корти зард нишон медиҳад бозингари рақами 22 дастаи Саравшан. бо корти зарди дуюм Фаридун Деҳқонов аз майдон ронда мешавад. ҳола ҳам муноқишаҳо идома дорад. дарвозабони тими Саравшан Дилшод Адабоев хеле асабонӣ ба назар мерасад ва эътирози бозингарони Саравшан идома дорад. ҳарчанд хеле оромтар ҳастанд бозингарони дастаи Вахш ва акнун Эҳсон Бобоев ва Тоирҷон Тағоизода кӯшиш мекунанд ки бозингари рақами дастаи Саравшанро ором кунанд. Ҷаҳонгир Сафаровро яку якбора ба 4 нафар корти зард дода мешавад дар муноқишае ки ҳоло сар зад. паёпай ду корти зард мегирад Фаридун Деҳқонов ва бояд майдонро тарк кунад, вале бозингари мазкур ҳамоно дар маркази майдон бозӣ карда истодааст. аз майдон берун мешавад Фаридун Деҳқонов. Фаридун Деҳқонов аз майдон ронда мешавад. акнун бозингарони Саравшан 10 нафара бозии худро идома медиҳанд. эътироз доранд бозингарони тими Саравшан ҳамоно эътирози худро идома медиҳанд. онҳо иддао доранд ки бояд ба Адам Ковач ҷазои сахттар таъин карда шавад, вале корти зард аллакай дода шуд ба Адам Ковач. ду нафар бозингарони Вахшам дар ин қазия корти зард гирифтанд. чунин муноқишаҳо лозим нестанд дар бозии хеле муҳим, бозие ки бояд сараввал интизом таъмин карда шавад. маданияти волои худро бояд бозингарон нишон диҳанд, чунки бозии охирин аст. барои ҳарду даста се имтиёз ин мисли обу ҳаво лозим аст. аз ин хотир ба чунин корҳо даст задани бозингарони тарафайн на он қадар ҳолати хуб унвон дода мешавад. рақобат идома меёбад. дӯстони азиз, ҳама чӣ пушти сар гардид ва боз ҳам бояд аз зарбаи кунҷӣ идомаи рақобат рафти рақобат идома ёбад. бозингарони дастаи Саравшан маротибаи сеюм аст ки аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ медароранд. Тулкун Эргашев ба назди тӯб меравад ва ин имконияти хеле хуб барои ҳисоби рақобатро боз кардан аст. вақти асосии рақобат дӯстони азиз поён ёфтааст. партоф анҷом дода мешавад ба дохили ҷаримагоҳ, вале рафт мегардад. ба бозингари тими Вахш Сергей Яворский рӯи замин хобидааст. эҳтиром ба якдигар. Бобур Қосимов буд, бо ӯ бархӯрд кард ва ҳарду якдигар фаҳмии худро нишон доданд. хуб дӯстони азиз, корти зарди навбатӣ барои бозингари тими Саравшан буд. ҳарчанд вақти асосии рақобат ба поён расидааст дӯстони азиз, вале довар маълум нест ки чӣ қадар вақти дигар ба рафти асосии рақобат илова намудааст. Сеуш Асроров партоф ба самти Сергей Яворский ва агар Муҳаммадҷон Насков ҳуҷуми худро агар дар мавқеи озод дарҳол пайдо мешуд, имконият буд ки ҳуҷуми бозингарони Вахш идома дода шавад.
вақти асосии рақобат дӯстони азиз аллакай 3 дақиқа паси сар гардид. Дақиқаи 48 дидор паси сар мешавад, вале то ҳол маълум нест ки довар чӣ қадар вақт ба вақти асосӣ зам намудааст. Бенҷамин Апонса, Сиёуш Асроров ва довар ишора мекунад ки қисми аввали дидор хотима ёфт бидуни гол задан. ҳуҷумҳои хеле зиёд аз ҷониби тарафайн мушоҳида карда шуд. зарбаҳои мустақим ҳам буд, баҳсҳои хеле калон ва як нафар бозингари тими Саравшанро аз рафти рақобат берун карданд ва акнун қисмати дуюмро мунтазир мешавем ки бо чӣ моҷароҳо мову шуморо интизор аст. дӯстони азиз, бо ҳисоби мусовии 0-0 қисмати аввали рақобати дастаҳои Вахш ва Истаравшан ба анҷом расид. интизори онро дорем ки дар қисми дуюм як бозии ҷолибу диданӣ моро интизор аст. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки ҳайати ҷавонони дастаи Вахш дар мавсими имсола новобаста аз як бозӣ мавқуфмонда ҷои сеюм ва медалҳои биринҷии чемпионатро соҳиб гардиданд. як ҳафтумӣ ба хотирашон. ҳамзамон ҳайати асосии даста дар ҷои дуюм қарор дошта онҳо ҳам имкони рақобат ва сазовор шудан ба чемпиониро дар мавсими имсола доранд.
Праздничное настроение.
دوستان عزیز، هواداران فوتبال، یادآور می‌شویم که بازی دوری نهایی چمپیونات تاجیکستان است بین دسته‌های بخش شهر بختر و استرافشان شهر استرافشان. دوستان عزیز، ادامه رقابت دسته‌های وخش و استرافشان است. در اولین دقیقه بازیگرانی بس کرده میشوند. با میدان رقم 88 کاستین چرنی و همچنین رقم 11 دیمیترو بیلونوف با میدان میبرند. سنت‌الله اسماعیلوف از میدان گرفته میشود و دو نفر بازیگران هیئت اساسی در قسمت دوم رفت رقابت را ترک کردند. مسلم است که در قسمت اول دیدار نه آنقدر بازی‌های خوب داشتند، مخصوصا خط حمله دسته وخش، چون که امکانیت‌های خیلی زیاد بود اما استفاده برده نشد. از این خاطر بازیگر رقم 88 کاستین چرنی با میدان وارد گردید برای کمک کردن در خط دفاع و همچنین در خط حمله دیمیترو بیلونوف لگیونر دسته وخش وارد گردید. خب دوستان عزیز، قسمت اول دیدار بدون گل سپری گردید. چندین حالت‌های بود که بازیگران هر دو طرف با مناقشه، یعنی که با نافهمی با بحث پرداختند، ولی بالاخره حساب بازی باز نشد. امکانیت خیلی خوب برای بازیگران دسته استرافشان امکانیت است برای ضربه زدن. چیکار میکند بازیگر رقم 11 این دسته؟ پرتاب انجام داده میشود و ضربه نادرست بود. تولکون ارگاشف با داخل جریمه‌گاه پرتاب میکند به سمت سلطانبک فاضلوف، اما حمله‌گر دسته استرافشان از عهده اجرای درست ضربه نمیبراید و ضربه او بالاتر از تیر دروازه از میدان بیرون میشود. در قسمت اول دیدار بازیگران تیم استرافشان بیشتر از عکس الهجوم‌ها استفاده می‌بردند و فشار بازیگران وخش هم در مقابل دفاع خیلی پرقوت استرافشان کار خوب انجام داده بودند، ولی نتیجه تامین نگردید. علیجان دهقانوف یادآور میشم که در قسمت اول دیدار فوتبالباز رقم 22 دسته استرافشان فریدون دهقانوف دو مرتبه کارت زرد گرفت و با کارت سرخ از میدان رانده شد و امکانیت خیلی خوب برای بازیگران تیم وخش دیمیترو بیلونوف بنجامین اپانسا نزدیک میشوند با جریمه‌گاه تیم استرافشان و پرتافت طاهرجان تقوی‌زاده با دست دروازه‌بان استرافشان دلشاد دادابویف می‌رود. خوب، 10 نفره ادامه می‌دهند بازی خود را فوتبالبازان مهمان
қисмати аввал чанд маротиба довари асосии рақобат корти зард баробар Нуриддин Амроқулов наздик мешавад барои гол задан ва дарвозабони тими Саравшан Дилшод Дадабоев монеа мегузорад ба ҳамлаи Нуриддин Амроқулов. хуб чанд маротиба корти зард аз ҷайби худ берун кард довари асосии рақобат Абдулло Давлатов. қисмати аввал гуфтем ки баҳсҳои хеле зиёдро ба миён овард, моҷарои хеле зиёд ва бозӣ муҳим ки аст бозии даври охир имтиёз яъне се имтиёз мисли о бо ҳаво лозим аст. Нуриддин Амроқулов имконият дорад ки зарба занад, вале зарбаи ӯ боз ҳам нодуруст иҷро карда мешавад. хуб ҳайати бозингаронро барои шумо шинос накардем дӯстони азиз. кӯтоҳ барои шумо як маротибаи дигар футболбозони ҳарду тарафро шинос мекунем. дар хати дарвозаи вахш Адам Ковач бозӣ мекунад, рақами 13 дар хати ҳимоя Сергей Яворский, рақами 97 Сергей Сканян аз майдон гирифта шуд. ба ҷои ӯ бозингари рақами 88 Константин Черни бозӣ мекунад. минбаъд ва дар рақами 2 дар хати ҳимоя Сиёвуш Асроров, рақами 23 Муҳаммадҷон Насков. дар хати нимҳимоя бошад Тоҳирҷон Тағоизода, рақами 20 Бенҷамин Апонса, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 7 Сунатулло Исмоилов ҳам аз майдон гирифта шуд. ба ҷои ӯ рақами 11 Димитро Билонов бозӣ мекунад. рақами 9 Абубакр Сулаймонов, рақами 30 Нуриддин Амроқулов, сармураббии даста Меҳроб Заурбеков. Зариф Усмонов албатта ки ба ӯ Меҳроб Заурбеков кӯмак мерасонад. хуб дар ҳайати дастаи вахш Саравшан бошад дӯстони азиз. дар хати дарвоза рақами 1 Дилшод Дадабоев, рақами 2 капитани даста Асадбек Зиёзода, дар хати ҳимоя албатта ба ӯ кӯмак мекунад рақами 21 Абдуҷалил Манзаров, рақами 22 Фаридун Деҳқонов аз майдон гирифта шуд бо иллати корти сурх. рақами 19 Ҳусайн Нурматов, дар хати нимҳимоя бошад рақами 77 Саидчоп Бозоров, рақами 11 Тулкун Эргашев, рақами 27 Бобур Қосимов ва рақами 70 Парвизҷон Деҳқонов. инҳо нимоватгарони дастаи Саравшан буданд. дар хати ҳамла бошад рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров ва рақами 7 Султонбек Фозилов. сармураббии дастаи Саравшан Шералӣ Бабақулов мебошад. тӯбрабои хеле хуб аз ҷониби бозингарони дастаи вахш. Эҳсон Бобоев ба пеш ҳаракат мекунад, партов ба самти Димитро Билонов, Тоҳирҷон Тағоизода ва партофи ӯ боз ҳам монеа гузошта мешавад аз ҷониби футболбози рақами 2 Асадбек Зиёзода. Асадбек Зиёзода бозингари Саравшан тӯли чанд сол аст ки дар ин даста ҳунарнамоӣ мекунад ва яке аз дифоъгарони номдор миёни мухлисони Саравшан ба ҳисоб меравад. гуфтем ки бозии охирини худро дастаҳои мазкур дар марҳилаи дар даври 22 марҳилаи дуюми лигаи олӣ сипарӣ мекунанд ва барои имтиёз ба даст овардан, мавқеи худро устувор кардан имконияти хеле хуб барои ҳар дуи дастаҳо аст. дастаи Саравшан он дастае аст ки болотар аз ду дастаи заифтарини чемпионат меистад, яъне ки болотар аз Ҳулбук ва Панчер. барои ҳамин бояд мустаҳкам кардани мавқеи худ дар ин бозӣ нақшаи асосии бозингарони тими шимолӣ ҳастанд ва дастаи ва барои футболбозони тими вахш ин бозӣ чӣ аҳамият дорад инро аллакай ҳамаи шумо медонед. онҳо дар мавқеи аввали ҷадвал қарор доранд. но баса аз оне ки тими Истиқлол 5 бозии камтар анҷом додааст, бозиҳои мавқуфмонда хеле зиёд дорад ва яке аз бозиҳои мавқуфмондааш маҳз дар муқобили тими вахш аст. аз ин хотир бояд бо тамоми нерӯ бо тамоми қувва ин рақобатро ба нафи худ анҷом диҳанд бозингарони тими вахш. барои ҳамин бозии мазкур бояд ба қавле хеле сахт сипарӣ шавад ва қисмати аввал дидем ки чӣ гуна муноқишаҳо сар заданд, сурати бозӣ чӣ гуна буд, ҳуҷумҳо чӣ хел баромонда шуданд ва маълум аст ки ҳар дуи дастаҳо кӯшиши охирини худро мекунанд. партофт ва аз Тоҳирҷон Тағоизода бозингари рақами 81 тими вахш чунин партоф анҷом доданд, чунин зарба задан касе умед надорад. дар қисмати аввали дидор гуфтем ки имрӯз бозингари мазкур бозингари дӯстдоштании мухлисони тими вахш ба ҳисоб меравад, рӯзи мавлуд дорад ва бояд ки тими вахш ҳарчанд ки дар саҳифаи телеграм канали дастаи мазкур расман аз ҷониби
роҳбарияти даста аз ҷониби ситоди мураббиён аз ҷониби ҳайати бозингарон футболбози мазкур мавриди табрикот қарор гирифт ва бояд табрикоти асосӣ дар майдон ишора бошад. Бояд дастаи Вахш ғалаба кунад ва агар Тоҳирҷон Тағоизода гол ба самар расонад, нуран алонур мешавад. Ва агар не, бояд ғалабаи тими Вахш барои футболбози мазкур фикр мекунам ки тӯҳфаи бузургтарин ба ҳисоб меравад. Хуб, аз мавзӯъ каме берунтар рафтем ва инам дар ҳоле пайдо шуд ки Тоҳирҷон Тағоизода зарбаи на он қадар дуруст ҷониби дарвозаи Саравшан равон кард. Тӯбравоӣ хеле хуб аз ҷониби Константин Чарни буд, аммо тӯб аз майдон берун мешавад ва акнун аз аут шурӯъ мекунанд бозингарони Истаравшан. андаке оромтар, андаке аз ба истилоҳ геймплани худ берун баромада истодаанд. ҳоло бозингарони ҳарду тараф мусаллам аст ки дар оғози ҳар қисми бозӣ сараввал каме оромтар бозӣ сипарӣ мешавад, баъдан ба асли худ бармегардад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Саравшан онҳо наздик мешаванд ба ҷаримагоҳи тими Вахш. зарбаи мустақим равон карда мешавад, партоф анҷом дода мешавад. Асадбек Зиёзода партоф ба самти Парвизҷон Деҳқонов буд, вале ба тӯб расидаӣ карда натавонист. Парвизҷон Сергей Аворский, дифогари тими Вахш, Бенҷамин Апонса гузариш анҷом медиҳад аз ду нафар бозингарони тими Саравшан. аз канори рости майдон ҳуҷуми худро идома медиҳанд бозингарони Вахш, вале партофти на он қадар дақиқ аз ҷониби Сергей Сканян. манзарат мехоҳем барои он иштибоҳе ки дар вақти муаррифии ҳайати дастаҳо кардем. дар рафти тағйирот Сергей Сканян дар майдон бозӣ дорад, дар канори рости майдон ҳам ба ҳуҷумҳо пайваст мешавад, ҳамчунин ба хати дифоъ низ кӯмак менамояд. Шасроров партоф анҷом медиҳад ба самти Сергей Аворский ва довар ишора мекунад ки Сергей Аворский дар ҳолати нобозӣ қарор дошт ва рафти рақобат ҳамлаи бозингарони сафедпӯш манъ карда мешавад. Адам Ковач таваккал мекунад дар ҳамин ҳолат. Адам Ковач аз дарвозаи худ берун мешавад ба хотири тӯбро аз майдон берун кардан ва дар ин ҳолат имконият буд ки бозингарони Истаравшан аз масофаи дур зарба зананд ба дарвозаи холӣ, вале инҷо бозингари рақами 7 дастаи Истаравшан Султонбек Фозилов рӯи замин хобидааст. довар рафти рақобатро манъ мекунад ва зарбаи ҷаримавӣ барои бозингарони Истаравшан таъмин карда мешавад аз ҷониби довар. садои мухлисони ҳарду тараф хеле баланд ба назар мерасад, ҳарчанд ки мухлисони Вахш фикр мекунам аз рафти рақобат, аз натиҷаи рақобат ҳоло розӣ нестанд. аз ин хотир мисли қисмати аввал он қадар садои худро баланд намекунад ва Нуриддин Амрокулов ин чизро мехоҳад рафт намояд, аммо дарвозабон Дилшод Адабоев дарҳол пешдастӣ мекунад, тӯбро бо худ мегирад. Асадбек Зиёзода, Тулкун Эргашев ба самти пеш гузариш мекунад аз Тоҳирҷон Тағоизода ва тӯб аз майдон берун карда мешавад аз пои Тоҳирҷон Тағоизода, бозингари 81 Вахш. Асадбек Зиёзода ба Тулкун Эргашев ишора мекунад ки аутро маҳзуб ба бозӣ медарорад. фикр намекунам ки ин ҳолати вақткашӣ ва Тулкун Эргашев партофти ӯ ва худи
тоҳирҷон тағоизода ки тӯб аз пои ӯ аз майдон берун шуда буд, ин вазъиятро рафт мекунад. зарбаи кунҷии навбатӣ барои бозингарони дастаи шимоли кишвар. ин аллакай шашумин маротиба аст ки онҳо аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ медароранд. барои бозингарони тими вахш чунин имконият хеле кам фароҳам омад дар бозии мазкур. онҳо аз зарбаи кунҷӣ имконияти хеле кам доштанд, вале дар ин омор бозингарони Истаравшан пешсаф ҳастанд. Тулкун Эргашев аз бозигузорӣ Ҷаҳонгир Сафаров ва ба ҳолам имконият аст барои зарба задан, аммо Абдуҷалил Манзаров зарбаи нодуруст анҷом медиҳад дар дохили ҷаримагоҳи тими вахш. имконияти хеле хуб буд барои бозингарони Истаравшан. Сергей Аворский Ҷон Тағоизода кӯшиш мекунад. Асадбек Зиёзода ин вазъиятро рафт кард. Тулкун Эргашев, Асадбек Зиёзода фишор меоранд бозингарони вахш. Сиёвуш Асроров, Бенҷамин Апонса тӯбро ба худ дуруст гирифта наметавонад, вале Тоҳирҷон Тағоизода ба ӯ кӯмак мекунад. Бенҷамин Апонса ба замин афтонида мешавад. Довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Тоза ба даст овардани тӯб аз ҷониби бозингарони Истаравшан буд. дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зарди навбатӣ барои бозингарони тими вахш. Сергей Сканян дар маркази майдон монеа мешавад ба суръати бозингарони Истаравшан ва аз ҷониби довар Абдулло Давлатов корти зард мегирад. корти зард дар бозии мазкур хеле зиёд буд, махсусан дар қисмати аввал. аз канори рости майдон ҳуҷуми бозингарони Истаравшан. партов ба самти Асадбек Зиёзода буд, аммо расоидагӣ карда наметавонад ба тӯб Тулкун Эргашев. Сиёвуш Асроров акнун тӯбро ба бозӣ медарорад. ба қафо ё ба пеш ба самти Сергей Яворский. Сиёвуш Асроров. партофти нодуруст аз ҷониби Сиёвуш Асроров. ва дӯстони азиз, акнун Фатулло Фатуллоев омодагӣ мебинад барои ба майдон баромадан. ӯ киро иваз мекарда бошад? Сергей Яворскийро бо эҳтимоли зиёд иваз мекунад, бозингаре ки на он қадар натиҷаҳои хуб дошт дар қисмати аввали дидор. ва Фатулло Фатуллоев, бозингари Дастон, легендаи футболи тоҷик, яке аз бозингарони калидии дастаи вахш ки дар мавсими имсола тақдири чандин аз бозиҳои мушкилро барои дастаи вахш таъмин карда буд, акнун ба майдон ворид мешавад. бозингари рақами 18 тими вахш Фатулло Фатуллоев. ҳуҷуми навбатии бозингарони тими вахш. Димитро Билонок. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи вахши шаҳри Бохтар. бозингари рақами 97 Сергей Сканян. бале, Сергей Сканян аз майдон гирифта мешавад. дӯстони азиз, ба ҷои ӯ Фатулло Фатуллоев ба майдон мебарояд. мухлисони хеле зиёд ӯро дастгирӣ мекунанд. бозингари хеле зарурӣ, яке аз нишонзанҳо ва яке аз ба истилоҳ бомбардирҳои хеле хуб дар фазои футболи Тоҷикистон. Сергей Сканян ҳарчанд ки дифогари тими вахш буд, дар бозии имрӯза бисёртар нақши ҳуҷумкорро бозӣ мекард ва аз каноре ки ӯ бозӣ мекард на он қадар уман бозингари на он қадар манфиатбахш дар рақобати имрӯза буд. Эҳсон Бобоев тӯбро мегиранд бозингарони тими вахш.
در مرکز میدان احسان باباєв در میان 4 نفر بازیگران سرافشان. توفتی توبناکی سرگی اسکنان با سمت سیاوش اسرارов طاهرجان تقوی‌زاده بنجامین اپونس از کنار چپ میدان هجوم رو ادامه میدهد. گذارش خیلی خوب از جانب بنجامین 2 نفر رو میگذارد و با زمین میافتد. در حالت خیلی ضروری بنجامین اپونس با زمین میافتد. داور اشاره میکند که قاعده بازی ویران نشده است. ولی قاعده بازی ویران نشده است. معلوم بود که در مسافت دور در اون جایی که به نزد او هیچ کس نبود بازیگر مذکور با زمین میافتد. ولی گفتم که در حالت ضروری اگر با زمین نمیافتاد شاید که حالت خوفناک به میان می آمد در نزد دروازه استراوشان. در این حالت تولکن ارگاشف در حالت نوبازی قرار گرفت در حالی که داور کناری میدان در نزد خودی تولکن قرار داشت. احسان باباєв محمدجان نسکوف محمدجان نسکوف فتولایف توپ رو بر میگرداند به آدم کوواچ و مخلصان وقتی که اعتراض میکنند دست خود رو بالا میبردارد. یک نوع عذر پرسیدن در داخل میدان از جانب فوتبال بازی دستان فضای فوتبالی تاجیکستان و توپ باز هم به سمت خود فتولا روان کرده می شود. پرتاب انجام داده می شود از جانب فتولا و ببینید که بازیگر چگونه تاثیر دارد. بازیگر سطح عالی تاثیر خود را یعنی که مهمیت خود را علاقه در اولین رسش خود نشان میدهد. فتولایف تو به آدم کوواچ برگردانیده می شود از جانب محمدجان نسکوف. سرگی یاورسکی پرتاب به سمت طاهرجان تقوی‌زاده و این چی اصول بود از جانب دفاعگر تیم استراوشان. سایچو بزرگ بود. سایچو بزرگ است اگر خطا نکنم. بازیگر مذکور علاقه روی زمین خوابیده است مثل که اوسیب دارد و فکر نمیکنم که برای وقت را کشاله دادن علاقه وقت رسیده باشد. حالا 9 دقیقه 65 دیدار زیادتر از 20 دقیقه دیگر باقی مانده است تا انجام وقت اساسی. 25 دقیقه دیگر باقی مانده است تا انجام وقت اساسی. حساب همون باز نشده است. نه بازیگران دسته سراوشان و نه بازیگران بخش با زدن گل دست نیافتند و حالت‌های خطرناک در نزد دروازه‌های یکدیگر سازمان دادند. اما حالا توری دروازه یگانه از دست‌ها توپ رو در داخل خود ندیده است. بازی جالب، بازی مرکزی، یکی از بازی‌های مرکزی در دور 22 یعنی دور آخرین چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ عالی. همچنین در این برابر در دور آخرین دوستان عزیز دسته برقچی در خانه خود دسته خوجان را قبول میکند. این رقابت در برابر رقابت مذکور حالا برگزار گردیده شده است و همچنین دسته کمیوا یا خود کلوب مرکزی ورزش ارتش باشد. دسته رگار تداز را بازی مرکزی دور 22 بازی خیلی مهم. دسته هولبوکو روشن بازی مهم خود را برگزار میکنند. دسته استقلال با اسخطه و پگاه گفتیم که دسته پانشر در همین میدان دسته حاصلات را قبول خواهد کرد. در بازی گذشته دوستان عزیز دسته استراوشان باید با دسته استقلال بازی میکرد. هجومی فوتبال بازان وقت رو سرول متوجه میشویم. احسان باباєв پرتاب به سمت فتولایف چیکار میکند؟ فتولایف در انتهای 3 نفر بازیگران تیم استراوشان ولی ضربه دیمیترو بیلونوک نادرست انجام داده میشود. بله فتولایف در میان 3 نفر فوتبال بازان تیم استراوشان در داخل جریمه‌گاه ببینید که چگونه استاکارانه وارد می شود امکانیت به وجود می آورد برای دیمیترو بیلونوک اما بازیگر مذکور نمیتواند از استفاده برد.
зарбаи кунҷӣ Фатуллоев партоф тиҳу ба дохили ҷаримагоҳ. Садои мухлисон ҳам баланд мешавад, вале баргардонда мешавад партоф тиҳу. Кӯшиши дигар бора аз ҷониби Фатуллоев, вале дар ниҳоят ба пуррагӣ рафт мегардад ҳолати мазкур. Муҳаммаҷон Насков зарба мезанад. имконияти навбатӣ ва довар ишора мекунад ки дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Димитро Билонов. дӯстони азиз, гуфтем ки дар даври 21 дастаи Саравшан бояд бо дастаи Истиқлол бозӣ мекард. бозӣ мавқуф гузошта шуд ва тими Вахш бошад бо дастаи Равшан як бозии хеле пурэҳсосро баргузор кардан. бозии хеле сахт, пурсуръат, имкониятҳои хеле зиёд, вале бидуни кушода шудани ҳисоб. бозии даври 20 дастаи Вахш дар муқобили Ҳулбург буд, дар муқобили як дастаи заифтарини чемпионат ки бо ҳисоби 2-0 ғалаба карданд. имконияти хеле хуб барои бозингарони Истаравшан. зарбаи кунҷӣ кор мекунад бозингари рақами 7 дастаи Истаравшан Султонбек Фозилов барои ҳамдастаҳои худ. имкониятҳои хеле зиёд аз зарбаи кунҷӣ доранд бозингарони Истаравшан дар ҳафти рақобати мазкур, аммо то ҳол ҳисоби бозӣ кушода нашудааст. на аз ҷониби бозингарони кабудпӯш, на сафедпӯш. мухлисони хеле зиёд интизори гол ҳастанд. 20 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. ҳамоно ҳисоб 0-0 мусовӣ. агар мусовӣ кунад дастаи Вахш, фикр мекунам натиҷаи рақобат ба нафъи онҳо анқадар хуб мешавад. партофти навбатӣ аз зарбаи кунҷӣ ва Сиёвуш Асроров кӯшиш мекунад ки тӯб аут нашавад, вале аут шуд. Тулкун Эргашев ҳамои вазифаи ӯ нест тӯбро ба бозӣ даровардан аз аут. аз ин хотир бозингари дигари даста Бобур Қосимов ҳозир мешавад ба назди тӯб барои шурӯъ бахшидани бозӣ. партоф анҷом дода мешавад ва ба замин афтонида мешавад Эҳсон Бобоев. тӯбро соҳиб мегардад Нуриддин Ҳамроқулов. тӯб ба Бенҷамин Апонса баргардонида мешавад. Тоҳирҷон Тағоизода барои ва бояд ба Бенҷамин Апонса партоф карда мешуд. фикр мекунам бозингари легионери Вахш дар мавқеи озод қарор дошт ва барои ӯ осонтар буд ҳуҷумро идома додан, аммо Тоҳирҷон Тағоизода самти ҳуҷумро дигар кард. тӯбро ба маркази майдон ворид кард ва партоф аз ҷониби Эҳсон Бобоев ба худи Тоҳирҷон Тағоизода. имконияти хеле хуб барои зарба задан. гузариш анҷом дода мешавад. чӣ кор мекунам? зарба зада мешавад. бале, ин гол аст дӯстони азиз. дақиқаи 70 дидор Бенҷамин Апонса ба задани гол даст меёбад. дӯстони азиз, ҳисоб кушода мешавад. якдигарфаҳмии Бенҷамин Апонса ва Тоҳирҷон Тағоизода воқеан дар ин бозӣ хеле хуб ба назар мерасид. кӯшиш кард барои худ имконият пайдо кард. бозии хуб миёни ду нафар Тоҳирҷон Тағоизода ва ҳамчунин Бенҷамин Апонса. якдигарфаҳмии хеле олӣ дар дохили ҷаримагоҳи Саравшан ва дар ниҳоят имконият пайдо мешавад ва тӯбро бо пои рост ба кунҷи дарвозаи Саравшан равон мекунад Бенҷамин Апонса. мухлисони дастаи Вахш аз ҷои худ бармехезанд ва бо нидои Вахш чемпион дастаи худро дастгирӣ мекунад. Бенҷамин Апонса ҳисоби бозиро кушод. ҳамакнун ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи Вахш. Тоҳирҷон Тағоизода ба пеш ҳаракат мекунад. Димитр Билонов, Эҳсон Бобоев, партоф ба самти Нуриддин Ҳамроқулов. бо дарвозабон 1-1 мебарад Нуриддин Ҳамроқулов. Фатуллоев имкон дорад ки боз ҳам ҳуҷумро идома диҳад ва партофи хеле зебо аз ҷониби Константин Чарни буд, аммо партофи ӯ намегузарад аз дифоъгарони тими Истаравшан ва бархурд миёни Эҳсон Бобоев ва бозингари тими Истаравшан Ҷаҳонгир Сафаров буд агар хато накунам ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ бар муқобили Эҳсон Бобоев вайрон карда мешавад. Вахш чемпион
бо чунин нидо мухлисони дастаи вахш дастгирӣ мекунанд дастаи худро. мухлисони хеле зиёд имрӯз дар минбари майдони марказии шаҳри бохтар ва боз ҳам тоҳирҷон тағоизода партофти ӯ ба самти се бозингари вахш дар дохили майдон ва зарбаи мустақим аз ҷониби эҳсон бобоев. ҳамон зарбаи ӯ аз тири дарвоза андаке болотар аз майдон берун мешавад. сергей Яворский тӯбро ба бозӣ медорад дар дохили ҷаримагоҳи Саравшан. аммо ин вазъият бартараф мешавад аз ҷониби кабудпӯшо. муаллифи гол намегузорад ки Тулкун Эргашев ба ҳуҷум гузарад. муҳаммадҷон Насков партов ба самти Бенжамен. имконияти хеле хуб буд вале партов нодуруст анҷом дода шуд. ба самти Константин Чарни буд. Сиёвуш Асроров, Тоҳирҷон Тағоизода, Константин Чарни, Эҳсон Бобоев, Димитро Билонов. партов бояд ба самти Фатуллоев анҷом дода шавад. ин чӣ зарбае аст аз масофаи дур аз ҷониби Димитро Билонов. вақтҳои аввале ки бозингари мазкур ба дастаи вахш даъват карда буд дар бозии дуюм аллакай аз ана ҳамон масофа дар ёдам нест муқобили кадом даста буд бозӣ. Константин Чарни зарбаи хеле пурқувват равон карда буд вале чунин зарбаҳо дигар аз ҷониби ӯ дида намешавад. Адам Ковач, Сиёвуш Асроров, Адам Ковач, муҳаммадҷон Насков, эҳсон бобоев. фишор меоранд бозингарони Саравшан. яку якбора 4 нафар дар назди ҷаримагоҳи тими вахш қарор доранд. Димитро Билонов, Константин Чарни, Нуриддин Амрокулов мавқеи озод меҷояд. Тоҳирҷон Тағоизода, Бенҷамин Апонсо наздик мешавад. боз ҳам ҳамдигарфаҳмии хуби ду бозингари мазкур. партов анҷом дода мешавад ва зарбаи навбатӣ аз ҷониби Димитро Билонов. чӣ кор мекунад бозингари рақами 11 тими вахш? ба ҳар ҳол ҳасану офарин баъди ба майдон омадани Фатуллоев, Димитро Билонов, Константин Чарни рафти ҳуҷумҳои дастаи вахш тамоман сурати дигар касб кард. хеле наздик буданд ки голи дуюмро ба ҳадаф расонанд. аммо зарбаи нодурусти Димитро Билонов муяссар нагардид ки голи дуюмро мухлисони дастаи вахш бо садои баланд истиқбол бигиранд. Сиёвуш Асроров воқеан дифогари ба қавле сутун дар ҳайати дастаи вахш. Димитро Билонов партов ба самти Константин Чарни буд. Фатуллоев тӯбро соҳиб мешавад. тӯбро ба муҳаммадҷон Насков пас медиҳад. Фатуллоев дар маркази майдон. эҳсон бобоев тӯбро қабул мекунад. партов анҷом дода мешавад ба самти Нуриддин Амрокулов. имконияти хеле хуб барои зарба задан. ду нафар Нуриддин Амрокуловро иҳота кардаанд вале бояд дар ин ҳолат Димитро Билонов ба ӯ кӯмак мекард. Тоҳирҷон Тағоизода зарбаҳои хеле хуб дорад аммо имконият пайдо намекунад. Константин Чарни, зарбаи Чарни аллакай дуюмин маротиба аст ки аз ҳамин масофа зарба мезанад Константин Чарни вале зарбаҳояш ба назари ман агар сахт нарасад кӯдакона аст. аз чунин масофа зарбае ки ҳатто ба дарвоза наздик намешавад барои як бозингаре ки легионер аст фикр мекунам он қадар зарбаҳои хуб нест.
Туркун Эргашев дар муқобили Бенҷамин Апонса. Туркун Эргашев Бенҷамин Апонса фишор меорад ва қариб буд ки тӯбро соҳиб шавад Бенҷамин. Нуриддин Амроқулов барои гирифтани тӯб кӯшиш мекунад, аммо хеле ором аст бозингари рақами 21 тими Истаравшан Абдуҷалил Манзаров. Партов ба маркази майдон. Туркун Эргашев кӯшиш мекунад. дохил мешавад ба ҷаримагоҳи тими Истаравшан. имконияти хеле хуб барои зарба задан бозингари рақами 70 дастаи Истаравшан Парвизҷон Деҳқонов зарбаи дуруст зада наметавонад. Тоҳирҷон Тағоизода, Димитро Билонок, Эҳсон Бобоев, партов ба самти Фатулло Фатуллоев буд, вале партовти нодуруст. Бозингари рақами 9 тими Истаравшан Ҷаҳонгир Сафаров, на манзарат мехоҳам, бозингари рақами 19 Ҳусейн Нурматов будааст. ба замин афтонида мешавад Ҳусейн Нурматов ва доварам ишора мекунад ки ба нафи дастаи Истаравшан зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шавад. акнун фикр мекунам ки қисмати боқимондаи бозӣ дар хатти дифоъ хеле эҳтиёткорона бозӣ мекунанд футболбозони дастаи Вахш. фақат чанд тағйироте ки аз ҷониби бозингарони ки аз ҷониби ҳайати ситоди мураббиёни дастаи Вахш ба миён омад, вале аз ҷониби футболбозони яъне аз ҷониби сармураббии дастаи Истаравшан ҳоло тағйирот нест. партов ба дохили ҷаримагоҳ бо бозигузории оқилона ба назари худашон буд, вале на он қадар оқилонатар сурат гирифт. Тоҳирҷон Тағоизода, Эҳсон Бобоев, Муҳаммадҷон Насков, Сергей Аворский, Сиёвуш Асроров тӯбро бармегардонад ба Адам Ковач. 10 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. Тоҳирҷон Тағоизода, ду нафар бозингарони тими Вахш омода буданд ки партов қабул кунанд, аммо Тоҳирҷон Тағоизода партовти тамоман нодуруст анҷом дод. Рост мустақиман партов ҷониби дарвозаи Истаравшан. Эҳсон Бобоев дар маркази майдон тӯбро бо худ мегирад. Фатулло Фатуллоев омода аст ки тӯбро қабул кунад. Бенҷамин Апонса, Димитро Билонок, Бенҷамин Апонса дар иҳотаи се нафар бозингарони тими Истаравшан. Ягон хел ҳолати нобозӣ нест. Нуриддин Амроқулов кӯшиш мекунад ки худаш зарба занад, ҳарчанд ки Тоҳирҷон Тағоизода хеле озод буд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан аз канори рости майдон. Бобур Қосимов, зарбаи Бобур, вале зарбаи на он қадар дуруст аз ҷониби бозингари дастаи Истаравшан. кафкубии мухлисони дастаи Вахш ба муносибати дар ҳисоб пешсаф шудан ва мавқеи аввалро дар ҷадвали мусобиқа мустаҳкам карданд. Сиёвуш Асроров, Бенҷамин Апонса, Сергей Аворский, Муҳаммадҷон Насков бармегардонад тӯбро ба Адам Ковач. Сиёвуш Асроров, Бенҷамин Апонса, Тоҳирҷон Тағоизода дар миёни ду нафар қарор дорад. Бенҷамин Апонса, Сиёвуш Асроров тӯбро ба Эҳсон Бобоев ҳаво медиҳад. аз канори рости майдон акнун ҳуҷуми худро идома медиҳанд бозингарони дастаи Вахш. Муҳаммадҷон Насков тӯбро ба Эҳсон Бобоев дод, вале Эҳсон дар маркази майдон тӯбро аз даст медиҳад.
агар бозии мазкурро футболбозони дастаи вахш бо ғалаба паси сар кунанд, шумораи имтиёзҳояшон ба 44 баробар мешавад. дастаи Истиқлол 37 имтиёз дорад, вале 4 бозии мавқуф монда дорад. 3 бозии мавқуф монда дорад, агар бозии навбатии худро баргузор накунад ва ин бозӣ ба 4 мерасад. аз ин хотир ҳоло ҳам интрига ва ҷаззобият дар ҷадвали мусобиқа боқӣ мондааст. барои чемпион шудан дастаҳои вахш ва Истиқлол ҳамон муборизаҳои худро идома медиҳанд ва ин аз натиҷаи баъзе бозиҳои дастаи Истиқлол вобастагии калон дорад. дӯстони азиз, агар дастаи Истиқлол ҳамаи бозиҳои худро бо ғалаба паси сар кунад, пас мо гуфта метавонем ки Истиқлол чемпион аст. вале агар дар 5 бозие ки сипарӣ мекунад, дастаи Истиқлол дар 2 бозӣ шикаст бихӯрад, дар бозии имрӯза вахш агар ғалаба кунад, дастаи вахш чемпиони имсолаи мавсими имсолаи лигаи олӣ ба ҳисоб меравад. аз ин хотир ҷаззобият дар ҷадвали умумии мусобиқа боқӣ мондааст. дӯстони азиз, Тоҳирҷон Тағоизода, Димитро Билонок, Бенҷамин Апонса, партов ба самти Димитро, вале Асадбек Зиёзода монеа мешавад ба ин партов. 3 нафар якбора Асадбекро иҳота карданд. фишор меоранд бозингарони тими вахш. Сиёвуш Асроров, чӣ гуна Сиёвуш Асроров имконият медиҳад ки бозингари вахш, бозингари Истаравшан аз ӯ гузариш намояд. имконияти хеле хуб барои бозингарони тими Истаравшан, вале Муҳаммадҷон Насков мисли сутун аст ба қавле дар хати дифои дастаи вахш. Бенҷамин Апонса аз ҷониби Асадбек Зиёзода аз замин афтонида мешавад, ба замин афтонида мешавад ва довар садои уштаки худро баланд мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шудааст. мисле ки бозингарони тими вахш аз натиҷаи бозӣ худашон розӣ нестанд, барое ки бубинед ки тамоман аз ҷониби онҳо ҳолати вақтро кашол додан дида намешавад. онҳо ташнаи гол ҳастанд ва боз мехоҳанд ба задани голи навбатӣ даст ёбанд, чунки бубинед дар хати дифоъ нанишастанд. ҳамон чӣ гунае ки ҳаят буд то гол, ҳамон гуна боқӣ мондааст. 3 нафар дар хати ҳимоя ба таври доимӣ боқӣ монданд ва дигарон ҳама ба хати ҳамла. Тоҳирҷон Тағоизода имконияти хеле хуб барои идома додани ҳуҷум, наздик мешавад ба дарвоза, вале Асадбек Зиёзода ба ӯ монеа мегардад. бозигузории хеле зебо аз ҷониби Саидчоп Бозоров буд, на Бозоров не, балки Бобур Қосимов буд. аз канори чапи майдон ҳуҷумро идома медиҳанд бозингарони тими Истаравшан, вале ин партофи на он қадар дуруст ба самти дарвозаи вахш буд. боз ҳам дар ҳайати дастаи вахш бозингари ваз карда мешавад. ба ҷои ҳамлагар Нуриддин Ҳамлокулов ба майдон бозингари рақами 22 Сунатулло Азизов ба майдон меборад. бале Азизов ҳам яке аз чеҳраҳое аст дар ҳайати дастаи вахш ки дар мавсими имсола бозиҳои хеле ҷолибро паси сар карда буд. дар бозиҳои хеле муҳим тақдири рақобатро ба нафъи дастаи вахш анҷом дода буд ва акнун ба ҷои Нуриддин Ҳамрокулов ба майдон мебарояд. аз ҷониби ситоди мураббиёни дастаи Истаравшан қариб ки ҳолати тағйирот ба миён омадааст. ягон бозингари тими Истаравшан яъне ки тағйирот нашуд, фақат ҳамин гуна тағйирот буд ки дар қисмати аввал бозингари рақами 22 ин даста бо иллати корти сурх доштан аз майдон гирифта шуд. чанд дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии рақобат. бештар аз 3 дақиқа ва маълум нест ки дар қисмати дуюм довари асосии рақобат чӣ қадар вақт илова мекунад. ҳарчанд дар қисмати дуюми рақобат он қадар ҳолати зиёд кашидани вақт дида намешуд нисбат ба қисмати аввали дидор. агар ин бозии чемпионӣ мешуд барои дастаи вахш, бо ин қадар мухлисоне ки дар минбари майдон омаданд, хеле ба қавле охири бозӣ аҷоиби аҷоиб мешуд. вале натиҷаи бозиҳои мавқуф монда ҳамоно чемпионӣ дастаи вахшро ба мавқуф мегузорад. партофти Тоҳирҷон Тағоизода ба самти Димитро Билонок, Константин Чарне ба тӯб расидан карда наметавонад. бо ин қадар
қомати баланд ва пойҳои дарозе ки футболбози мазкур дорад дар чунин масофа тӯбро бо худ гирифта наметавонад. Константин Чарни Сиёуш Асроров мисле ки дар вақтҳои охир ба танҳоӣ мубориза мебарад. Фатулло Фатуллоев имконият дошт, вале ту ба бадани футболбози Саравшан бархӯрд ва самти худро иваз кард. Муҳаммадҷон Насков монеа мегузарад. Эҳсон Бобоев, Фатулло Фатуллоев партоф анҷом дода мешавад ба самти Димитро Билонок, вале чаро ба қафо бармегардад Димитро Билонок. дар ҳамин ҳолат Константин Чарни имконияти зарба задан ҳаст. ба чӣ кор мекунад Константин Чарни? дӯстони азиз, ба дарвозаи холӣ гол зада наметавонад. Димитро Бенҷамин Апонса зарба мезанад аз масофаи дур ва ҳаме зарбаи ӯ ҳамагӣ чанд сантиметр дуртар аз сутуни дарвоза аз майдон берун мешавад. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Истаравшан, дӯстони азиз. ба ҷои футболбози рақами 7 Султонбек Фозилов ба майдон футболбози рақами 5 Шаҳзод Иноятов ба майдон мебарояд. Константин Чарни ҳатто ба самти Сунатулло Азизов буд, вале боз ҳам аз даст меравад чунин имконият. агар як дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ дастаи вахш барои ғолибияти навбатӣ сония ба сония, дақиқа ба дақиқа наздик мешавад. табли шодӣ мезананд аллакай мухлисони дастаи вахш. ҳарчанд дар футбол ҳатто як дақиқа нақши асосиро бозӣ мекунад. Фатулло Фатуллоев партов ба самти Константин Чарни буд, аммо боз ҳам тӯбрабоӣ хеле хуб аз ҷониби Сунатулло Азизов. Константин Чарни тӯбро соҳиб мешавад. Сунатулло Азизов наздик мешавад ба дарвоза. зарбаи Сунатулло, вале зарбаи нодуруст аз чунин масофаи наздик, дӯстони азиз. қариб буд голи дуюмро истиқбол бигиранд футболбозони дастаи вахш. аз ҷониби довар, дӯстони азиз, ба рафти рақобат 4 дақиқаи дигар илова карда мешавад. 4 дақиқа илова мешавад ба вақти асосии рақобат ва бозингарони дастаи вахш ҳуҷумҳои худро идома медиҳанд. зарбаи ноаниқ аз ҷониби Сиёуш Асроров равон карда мешавад. Адам Ковач партофти Адам ба самти пеш. Константин Чарни тӯбро соҳиб мешавад. 4 нафар футболбозони дастаи вахш барои ҳуҷумро идома додан омода буданд, вале ҳунарнамои Константин Чарни маро умуман шояд ки мухлисони дастаи вахшро нигаронам кардааст. умуман партофтҳои ноаниқ аз ҷониби футболбози мазкур хеле зиёд ба назар мерасад. дар ҳоле ки Фатулло Фатуллоев дар канори рости майдон омода буд ки тӯбро бо худ қабул кунад. Муҳаммадҷон Насков, Фатулло Фатуллоев, Эҳсон Бобоев наздик мешаванд. 4 нафар футболбозони дастаи вахш барои тӯбро қабул кардан омода ҳастанд. Фатулло Фатуллоев, гузариши ӯ, бозӣ бо Эҳсон Бобоев, вале поғеҷи хеле хуб аз ҷониби бозингари рақами 9 дастаи Исаравшан Ҷаҳонгир Сафаров буд. Асадбек Зиёзода дар ётаи 3 нафар ҳамлагарони тими вахш қарор дошт, вале хеле хуб аз ин вазъият берун шуд. Асадбек Зиёзода тӯбро ба Тоҳирҷон Тағоизода медиҳад. имконияти хеле хуб барои бозингари рақами 88 дастаи вахш ва дар ниҳоят ба задани гол даст меёбад Константин Чарни. голи навбатии дастаи вахш, дӯстони азиз, дар дақиқаи 92 дидор бо ҳисоби 2-0 пештаф мешаванд бозингарони дастаи вахш. баъди бозиҳои на он қадар муваффақ аз ҷониби Константин Чарни дар ниҳоят
голи дуюм аз ҷониби Масъуд ҳамин футболбоз ба самар расонида мешавад. бозигузории хеле зебо дар дохили ҷаримагоҳ ва дар ниҳоят нуқтаи охирро хеле хуб мегузорад Константин Чернев. дӯстони азиз, бозии охирини дастаҳои мазкур ҳами Саравшан Ҳамбахш дар доираи даври 22-уми, яъне ки даври охирини чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи олӣ дастаи вахш ба задани 2 гол даст ёфт. Бенҷамин Апонса ва Константин Чернев муаллифони голҳо мебошанд ва оҳиста оҳиста мо наздик мешавем ба хотимаи рақобат. мухлисони хеле зиёд имрӯз омада буданд ба хотири дастагирии дастаи вахш ва як нафар футболбози дастаи Саравшан дар қисмати аввал корти сурх гирифта буд. ҳамин гуна ҳодисаҳо, ҳамин гуна вазъиятҳо буд дар бозии имрӯза ки мо шумо шоҳид гардидем ва дастаи вахш акнун ғолибияти навбатии худро дар ҳузури мухлисони бешумори худ дар майдони худ ба қайд мегирад ва мавқеи худро устувор мекунад дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа. акнун моро мебояд бозиҳои дастаи Истиқлол ва бозии мавқуф мондаи худи дастаи вахш ки дар муқобили Истиқлол аст мунтазир бошем. садои ҳуштаки охирин барои мухлисони дастаи вахш табрику муборак бод. ғалабаи навбатӣ дастаи вахш дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонад. боқӣ сарбаланду пирӯзу пояндаву саломату сарбаланд бошад. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки як бозии дигар дастаи вахшро дар пеш аст. бозии бисёр муҳим бо дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар